салом алейкум, хуш омада ба канали Ройгон Авиа. хоҳишмандое ки мехоҳем ба автобус сафар кунем, расо 11 числа рейс мешава ба хатсайри Котельники, Ташкент ва то границаи Регара, Бухоро Регар. Нархи чипта то граница Регара 7000 рубл ва то Ташкента 5000 рубл. нафарое ки бе документен, хулас шумо да хушхабарае ки то имрӯза яъне ай сабаби мисол рада проверкаҳои зиёд будан, яъне иҷозат намедоданд ки нафарое ки документ надоранд яъне билет бинависем. Билет самолёт бениҳоят қимат ай ва бисёриҳо мехоҳанд ки ида қати падару модаро яъне ҷашн бигиранд қати зану фарзандо оилаҳои худ. ва мо ба як хулосае омадем ки гап задем ки то ки бедокументторам яъне сафар кунанд ба автобус ва дастгиришон кунанд. дар ҳақиқат шумо метавонед ки занг бизанед ва ба айсе то 5000 яъне шумо рада расход мекунед. ва айни ҳол иҷозат доданд ки айсе то 5000 яъне шумо расход мекунем. метавонем биёем ки касаи Ройгонави автовокзали Котельники харидорӣ чипта кунед. нафарое ки шумо хуҷанд сафар мекунед то Ташкента 5000 рубл метавонед харидорӣ кунед ва нафарое ки Душанбе то Регара то границара метавонед харидорӣ кунед через Бухоро, яъне нархи чипта 7000 рубл ай. расо рӯзи 11 числа фаромӯш накунед, классои худтонро дариқ надорем, поделиться кунед то ки дигаронам хабардор бошанд. ва нафарое ки шароит дорен, шумо билетҳои самолётам менависем, метавонед озод биен айкаса харидорӣ кунед. ва нафарое ки дар ҳақиқат айсе то 5000 барои чӣ гуфтем ки шумо расход мекунед нафарои бедокумент? фақат ҳамун нафарое ки шумо регистратсия надорен ё ин ки патент надорен ва нафарое ки судӣ мисли дорен, яъне худтон ҷавоб мегӯед. ва нафарое ки яъне штрафҳои просрочен дорен ва аз сабаби штрафотон мегардонандтон, билетотон возврат надорад. хуб гӯш кунед видеоро. вақте ки пеш аз оне ки занг мезанед, аввал видеоро то охирша тамошо кунед, гӯш кунед, баъд занг бизанед, баъд харидорӣ чипта кунед. ва айни ҳол ман шуморо нишон медиҳам ки чӣ хел очирадо мешава бардорои азиз автобуста. нафароe ки ай раҳои дур мебиен, пешакӣ занг занед, ҷои худтонро бронировать кунед, то ки набиёед иҷада дар кӯча намонед, яъне ҷои хоб қимата, иҷада ҳосило қиматан. ай ҳамин сабаб пешакӣ харидорӣ кунед, баъд биёед. ҳозир ман шуморо нишон медиҳам, яъне дар давоми видео мебинед ки чӣ хел очират местанд иҷа мардум, нафароe ки билет доранд. ва багажоно гуфта намонад ки 5 кило ручной мегирен, ай 20 то 25 килора метавонед ки багаж бигирен, то ки дар границаҳо худтонда мушкил нашава бардоштанаш. мо шуморо интизорем дар автовокзали Котельники дар кассаи Ройгон Авиа. чӣ хеле ки дидест анҷа автовокзал Котельники мешава. ресора диден чӣ хел бениҳоят пура. ресора чӣ хеле ки диден нафароe ки билети автобус харидорӣ мекунед мебинед бениҳоят айни ҳол мушкил ай. ба ҳамин хотир пешакӣ занг занед, ҷои худтонро бронировать кунед, то ки беҷо намонед. касса анами охирон шашум перона мебинед, кассаи Ройгон Авиа мешавад.